ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Дӯстон, беҳтарин манзараҳои Тоҷикистона дар фасли хозамистон ва ё тобистон, ё хунукӣ ё гармӣ, ҳамеша мо барои шумо ҳаракат мекунем ки беҳтарин наводҳоро пешкаш шумо гардонем. Дӯстони азиз, айни ҳол 3 январи соли 2025 ва дар шаҳри Душанбе бо шиддат барф зада истодааст ва чиқали ки мебинем мо дар назди масҷиди нав қарор дорем ва ин манзараи зеборо хостем ки хеле барфа рости гап ката шамаина ин сол якум бора изестам, ба ҳамин хотир лайк подписка ва куна бинависем ки дар шаҳру ноҳияҳои шумо ҳам оё барф зада истодааст ё не, ҳатман тамошо кунед ва бинависем куна. Ташаккури зиёд, мерем оз мегардем.